Илтимос мекунам ҳамаи бародаро барои ҳамин фарзанда, барои Худо. Гиря накун, гиря накун, додарҷони ма, шодмонам. Ҳоло мо баъд бечора азоб дорам. Дастгири ҳама ёру бародаро, Худованд бузург, иншоалло раҳмаша мехӯрад, иншоалло. Дидем, дӯстони азиз, баъзе дар пишти камера гап мезанед, ки шумо барои мекунем, барои мекунем. Дари хонаи ҳар як кадом шумо меём, марам дилам месӯзад. Ман фарзанд дорам, ман ёру бародар, акаву хоҳар дорам. Азоби ира бинем, дӯстони азиз, дили ки намесӯзад? Дар ғарибӣ нигоҳ кунед, дар койка чӣ хел мондагия, дили ки намесӯзад? Мефорад мардум дастгирӣ кунад, созшаян, додари ма, ҳа, гиря накун. Ам нафароне ки дастгирӣ мекунанд, дар ҳаққаш дуо кун. Майлаш, молодец, зиқ наша, гиря нака, оби чашм нарезон. Ҳама инами бародароне ки дар эфиранд, ҳама дӯстон, ҳама каса ҳамин наворда лайк монен, поделиться кунен, як дастгирӣ кунен. Гирьяи додари азизи мара нигоҳ, оби чашми додари азизи мара Худованд ягон касае хел накуна. Тамом, гиря нака, Шодмонҷон, Шодмонҷон, гиря нака. 4 соат ман қити додарам, рости гап, ҳамина даст. Ҳамин хел қапида меистен шумо? Ҳаста, яъне шав то саҳар, акаҷон, бовар кунед, ҳамин 20 минут хоб мерад, ток метиҳад асар, ҳар нервный системаи асаб ток метиҳад, ака. Шумо нафароне ки дар эфирен, дастто намереса, кӯмак карда наметавонед, ҳадди ақал навора ба дӯсто, ба рафиқатон паҳн кунед. Ҳар як кадом дар як квартира 10-15 нафарен, ҳамода ишон тен, ҳамода роҳӣ кунед, ки лайк монанд, комментария бинависанд, дастгирӣ кунанд, беҳтарин кори савоб мешавад. Маркази хизматрасонии Зиёрат Шоп ҳамарӯза аз соати 9 то 12 шаб бо вақти Москва бо доруҳо ва ҳиҷомаи худ дар хизмати шумост. Аз ҷумла ҳар гуна мазҳо барои устухондарду подард ва инчунин доруҳои туркӣ барои простата, дору барои резондани кирми ишкам ва равғани моҳӣ барои рӯшноии чашм. Аз фирмаи Арабианмед ва Суннамед ҳар намуд алафҳои гиёҳӣ бо асал омехта шуда, доруҳо барои бисёре аз дардҳо, ҳар гуна собунҳо барои доғҳои рӯ ва дастҳо ва инчунин шампунҳо аз фирмаи Тричап барои нарехтани мӯи сар ва инчунин хушбӯиҳо аз давлатҳои араб ва Туркиё бо номи Шайху Шуюх. Умедворам, ки ба шумо иншааллоҳ ки писанд меояд. Умуман мо кӯшиш мекунем, ки барои шумо маҳсулотҳои беҳтаринро пешкаш кунем. Барои тамос ба рақамҳои боварӣ иншааллоҳ ки дар тамос бошед. Боқӣ дар амони Худо. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. Раҳим Продакшн. Салом арз мекунам ба кулли тамошобинони доимии сомонаи Раҳим Продакшн, ба кулли он нафароне, ки ин лаҳза барномаи навбатии моро тамошо кардисен. Дӯстони азиз, аз ҳамаи шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам, ба доди анами додарчаи азими, анами додарчае, ки имрӯз дар Москва муҳтоҷи ҳар яки мову шумо шуда, илтимос, ҳамин навора ба дӯсто, ба рафиқотон паҳн кунен. Шояд ки ту дастгирӣ карда натавонӣ, як бародар ту, як рафиқ ту дастгирӣ карда битавона. Имрӯз падар муҳтоҷ шидай барои фарзанд, барои фарзанде, ки нигоҳ кунед, ки дасту дар чӣ аҳволай, дар даҳанаш нигоҳ кунед, чӣ хел палантеса мондагие, ки барои килияк дигар наместа. Аз ҳамаи шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам, барои оби дидани ҳамин додарчаи азизам, барои оби дидани ҳамин падаре, ки имрӯз дар байни ин қадар мардум меброява, ҳазор дӯст, ҳазор душман, ҳазор ёру бародар дорая, аз маву шумо талаб мекунад, ки як чи дастгирӣ кунем. Барои фарзанд инсон ба ҳамаи кор қодир мешавад, дӯстони азиз. Барои фарзанд, барои падару модар ба ҳамаи чи қодир мешавад. То охири барнома тамошо кунед, навора ба дӯсто, ба рафиқо паҳн кунед. Илтимос, хоки пои ҳар як кадоми шумо шам. Авҳолира ман дидам, беҳад дилам дар азоб шид. Як бор дига салому алайкум, падарҷон. Ваалайкум салом. Ному насабтон як бор рагам мезаден. Наврӯз Раҷабов Саидмуродович. Ай куҷо мешин, акаҷон? Ман ай шаҳри Ҳисор, акаҷон. И чанд қадар шид, ки дар анами ҳолен ҳамроҳи анами фарзандтон? Мо, рости гап, 18-ум омадем аз Тоҷикистон. Муддати 2 моҳ дар ҳамҷо дасту по мекашид. Ман хондам дар больницаи Истиқлол, якум советский, тамоми асабшиносиҳо овардам, нафаҳмидам, рости гап. Мо маҷбур шудем, рости гап, овардам бачаи ман. Хайр, бинед худтон, маҷбур шудам, овардам дар инҷа. Муддати 18 рӯз шуд, ман хор омадам дар больницаҳо. Яке мегӯем, ки бояд ина гастролого лечение кунад. Ана, рости гап, 250 000 доштем, акаҷон, хондем, ҳама чи платный, худтон медонед, тамом шуд. Ҳозир нест дастгирӣ ами гӯдак. Ҳозир муддати як ҳафта шуд, 24 соат ман қити додарам, рости гап. Ҳамина даст ҳамин хел қапида меистен шумо? Ҳаста, яъне шав то саҳар, акаҷон, бовар кунед, ҳамин 20 минут хоб мерад, тог метиҳад асар. Ҳар нервный системаи асаб тог метиҳад, ака. Почаҳои дасту баъди трансплантатсия, ака, ҷигараша полный гирифтан, талҳакша гирифтан, хоҳарчаам донор шуд, акаҷон. Илтимос мекунам ҳамаи бародаро барои ҳамин фарзанда, барои Худо. Гиря накун, гиря накун, додарҷони ма, шодмонам. Ҳоло мо баъд бечора азоб дорам. Мумкин не ҳархе доруҳо бо ҷигар, ҳозир ҷигар бо ҳархе доруҳоя додан, ҷигар вай босод. Шодмонҷон, Шодмонҷон, ту гиря накун. Ин ҳамин қадар бародарое ки ма вақта тамошо кардисан, дастгирӣ мекунанд, ту соз мешавӣ, бо дар ҳақшон дуо мекунӣ. Ҳа, ту гиря накун. Имрӯз мо омадем барои дастгирии шумо. Нигоҳ кунем, даста дар чӣ аҳволат. Ака, чикор кунем? Иншолло, Худо бузург. Чикор кунем, акаҷон? Маҷбур шудем. Барака ёбед, акаҷон. Иншолло, ки бо дастгири ҳама ёру бародаро, Худованд бузург, иншолло, раҳмаша мехӯрад, иншолло, ака. Дидем, дӯстони азиз, баъзе дар пишти камера гап мезанед, ки шумо барои мекунем, барои мекунем. Дари хонаи ҳар як кадому шумо ё марам дилам месӯзад. Ман фарзанд дорам, ман ёру бародару акаву хоҳар дорам. Азоби ира бинем, дӯстони азиз, дили ки намесӯзад? Дар ғарибӣ нигоҳ кунед, дар койка чӣ хел мондагия, дили ки намесӯзад? Фарзанде ҳар рӯз оби дидаи падар меравад. Ман ҳамҷа биём, чашмома биҷиқам, ман им дар биром, бирам, навор накунам. Як бор худтон бесне фикр кунед. Худованд ҷони хубтон додай, зиндагии хубтон додай, фарзандои солимтон додай. Баъзе ношукрӣ мекунед, баъзе наворҳои ман мепартон, ҳар хел гапҳо менависед. Дӯстони азиз, авҳола бинед, авҳола худтон бинед, як бор чӣ хелай. Наход дилтон барои анами фарзанд насӯзад, дилтон ба анами падар насӯзад. Ҳамин ки як бародари мусалмони моай, як акаи моай, як хештабори моай, як ҳамқишлоқи моай. Бародаро, аз ҳамаи шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам, навора ба дӯсто, ба рафиқотон паҳн кунед, ҳама каса дастгирӣ кунед. Шояд шумо сабаби беҳбудии анами додари азиз шен. Дӯстони азиз, ҳама вақт шифо аз ҷониби Аллоҳ мешавад. Нигоҳ кунед, чӣ хелай авҳола. Акаҷон, бовар мекунед, шаву рӯз ана мегӯяд, як даҳами аввал ма, бовар кун, хозӯрӣ мекунад, яке хова мебарад, мехезам, чира аст асо. Ана 2 сол ман лечение кардам дар Истиқлол, бовар кунед, 2 сол карам, нашуд, овардам бо ин дардавин дарди. Парвардигор шукр. Яке ҳама хоҳиш мекунам, илтимос, ёрдам кунем, ман ҳамина соз кунам. Массаж мекунам, мебарам боло, поён мебарам, ҳар тараф ки мекашад, акаҷон. Ина пуштоша бинед, шоно ба чӣ аҳвол мешавад, ака. Пуштоша. Бинед шумо, якбор манам бинед, бинед чӣ аҳвол мешавад шона манама, бинед, бинед. Ина, дӯстони азиз. Бинед, акаҷон, як рӯзи дорад, акаҷон, даста нақафи даста бинед. Даруну беруншам ҳамиҷада мекунад. Чӣ кор кунам, акаҷон? Намедонам чӣ кор кунам барои ҳавай, акаҷон. Барака ёбед, ки чанд касу пеш, чанд касу муроҷиат кардам. Инаш мегӯяд, масҷид сохтсодем, ваяш мегӯяд, шумо барака ёбед, ака, дар ҳамин ҷони ҳамин гӯдак даромадед, акаҷон. Дӯстони азиз, бародарони хайрхоҳ, нафароне ки соҳибкоре, ки дар Федератсияи Россиян, ин бародари мо дар Федератсияи Россия, дар Москва қарор дорад. Дӯстони азиз, адреси пуратон куҷое, акаҷон? Кадом территорияен, метро? Метро Алтуфьево, ана дом чӣ буд, акаҷон? Дом. Лескова 9, метро Алтуфьево, Лескова 9, акаҷон. Ина, дӯстони азиз, ҳозир ман картаи падари меҳрабонам мебинам. Карта ба ному насаби худтон, падар? Раҷабов Наврӯз Саидмуродович. Ҳамин карта ба ному насаби шумо. Дар кадом номери телефон пайваст кардагӣ? 8 977 513 98 07. Ҳашт нӯҳсаду 77. 977. 513. 513. 98. 98. 07. 07. Ҳамин номеро да занг занан, аз аввали додарчаи мо бохабар шуда Кае метавонанд. Ки хоҳанд, акаҷон, 24 соат, шаву рӯз мо он бедор, акаҷон, шаву рӯз. Ина, дӯстони азиз, ҳозир рақамҳои картаро ман гап мезанам. Сбербанки Москва: 53 36 69 02 84 33 26 26. Дуруст, акаҷон, на карта? Дӯстони азиз, ҳама каса сарҷамъ шавем, беҳтарин кор мешавад барои додарчаи азима, ки 24 соат ҳамроҳи бародаршон анами хел дасту пой анамира. Мехапанд, ки накаша, як тараф накаша. Уже аллакай шонаи пушт каҷала шуда, ҳисоби ҳамин, ҳисоби ҳамин шудаги. Ака, ҳама ҷо ба зарар дорад. Рагоя мехоҳад, дидед худтон. Мана, нигоҳ кунед, акаҷон, даст. Анам хел мекашам. Як минут намеистад, акаҷон, бовар мекунед, як минути ҳамеш. На ин ки як даст, почаҳоям, почаҳоя бинам, чӣ хеле мешавад, акаҷон. Мекашам. Почаҳо вообще сахт, ба як рӯи сиёҳ рост мекунам, акаҷон, почаҳоя. Почаҳоя ба як рӯи сиёҳ, бовар мекунед, ҳамин гӯдак мана, ака. То ҳам вақте ки бо худаш ҳуйта. Бо кае ки приступ судороги, акаҷон, анами бовар кунед, мебарам, ҳама доруҳои наркологический мезананд, сибазону вай, як рӯз, 2 рӯз ҷона каш. Ина лечение карданд муддати дароз. Аввал доруҳоша, трансплантатсия, ҳозир ягон доруш дуруст не, акаҷон, бовар мекунед? Бале, мефаҳмам, акаҷон. Иншаалло, ки Худо дорем, мо и бандаҳо ҳама мо сабабгор мешавем. Дӯстони азиз, ҳамин рӯз Худованд дар дили мо тохт, омадем пеши ҳамин бародар, дидем. Худованд дар дили ҳар як кадоми шумоам бидоза. Байнем бародари азимо 100 рубла, 50 рубла, 1000 рубла, чӣ қадаре ки қувват ва тавоноӣ метавонем, дастгирӣ кунем, беҳтарин кор мешавад. Ҳазор раҳмат ба ҳар яки шумо, нафароне ки дар эфирен, дастто намереса, кӯмак карда наметавонед, ҳадди ақал навора ба дӯсто, ба рафиқатон паҳн кунед. Ҳар як кадом дар як квартира 10-15 нафарен, ҳамода ишон тен, ҳамода роҳӣ кунед, ки лайк монанд, комментария бинависанд, дастгирӣ кунанд, беҳтарин кори савоб мешавад. Ина бо приступ нигоҳ ки чӣ хел мехапад. Шид, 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 тамом, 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 тамом. Тамом, бачаҷон, мегузарад. Ҳамашо мегузарад, шид, тамом. Иншоалло, дар номи Худо мурем. Парвардигор ҳамашон баракаи ман, иншоалло, аз барои Худованд, акаҷон, илтимос ҳамаи шумо, акаҷоно, ма барам ҳамин бачаҷона, иншоалло, ки лечение кунам доимо то мурданама. Ҳама дар ҳаққи шумо, падару модару ҳама аҳлу байду дуогӯем. Иншоалло, як дастгирӣ кунедтон, акаҷоно. Ин рӯзи и гӯдака бинад, Худо фарзандатон аҳ дарда набинад, ҳафт пуштама ин рӯза нишон натиҳад. Ин баъди трансплантатсия, бовар кунед, 33-та шланг кашол буд. Ҳамин соз шавам гуфта, бечора маҷбур мегашт. Бо баъди вай, баъди трансплантатсия муддати 1,5 моҳ дар 12 рӯз дар реаниматсиони хоб буд, ки ин вообще як рӯзе буд, ки нафас намегирифт. Ина ҳозир ҷигара бинанд, чӣ ҳозир ҷигара аввал соз карданд дар кор, доруҳоша ёфтанд дар кор, хондан дар кор, ба генетико бурдан дар кор, сар ба МРТ кардем, сар ба. Биё, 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 шуд, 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 бачаҷон, шуд. Сар ба мис ҷамъ шудагӣ, мефаҳмед, набуромасо пешоб, пешоба 97, бояд 45 бошад, як баробар зиёд. Бояд лечение кардан дар кор, бояд фақат як больница ҳаст, тамом, РДКБ, РДКБ, акаҷон, РДКБ. Хай, дӯстони азиз, агар ки мо як соат ҳамроҳи падар бишинем, ба гапи зиёдтӣ мо ягон чизро ҳал карда наметавонем. Худованд нигаҳбони ҳар яки мо шумо бошад. Фақат дастгирӣ кунем. Беҳтарин кор ҳамие, ки чӣ қадар мо маблағ тез ҷамъ кунем барои додари мо, ҳамин қадар хуб. Ҳози мо намедонем, чӣ қадар маблағ, ҳадди ақал чизе ки то ҳамин қувват ба тавонӣ метавонем, як дастгирӣ кунем. Дӯстони азиз, ҳазор раҳмат калон. Иншалло, ки навораи навбатиша пешниҳод мекунем, ки результати кори мо чӣ хеле. Худованд нигаҳбони ҳар яки мо шумо. Хайр, дӯстони азиз, ҳазор раҳмат.